Акай Самар, сози хубӣ, чӣ ҳол дорӣ? Тинҷӣ буд дар ин вақтҳои ҳафтои гарм хабар кардем. Ҳайрат меомада, мурдум айзата барам сояга инҷа ҳафто буд истодим истодим соя чи то омадан итра. Чӣ гап шуд? Ма худи Бохтар омадам ба пешра, ака. Омадан инта омадам чай дарвоза кардим ардак буд соя ҳам шид. Ман барои чӣ фарёд кардам? Хоб. Дар омадам проверка кардам, чё-то дар канали ман ту подписаться накардаӣ. Каналу кардаги, ака? О, каналу карди. Ман хабар надорам. Ай бача, як сол чи каналу кардани мара, эй. Як сол чи дар имо, дар инстаграму, дар вайбер, дар любой чи ки дорӣ, ссылка роид мекунам, ақлат намегирам, Окей, ра ака. Як бор бибинӣ. Рости Ё ба гап. фикр мегабайт надорӣ. Интернети ма 2 сом чизе роӣ мекунӣ, хиёл мекунам, ки ягон видео, ягон чия чи намекунем. Хайр, нав хабар ёфтем, бахшиш, ҳатман медурем, подписаться мекунем. Ягон ҷо вайфай бепул меовем, ба хотири худ медурем, подписаться мекунем. Гап нест. Ҳамин як имо худо кунад, ки 10 бута шумода ё 100 бута. Не ки ман дар канали ту подписаться кардим. Ман фаҳмидам, ки ту каналуи кардӣ. Хабаро то мадам, ман ҳама чиё ту дар датчик мондагим, рес ки хабаро меяд. Саломат бош, ака. Каналуи кардам, уф, ман гуфтам, хай, беҳтарин ина, хай, ман подписаться мекунам. Ана ки барои намехоҳ ки ту дар канали ман подписаться накардай, бидро подписаться ки як. Дуюмаш, ай номи худат гап зад, ки мардум дар канали ман подписаться кунанд. Дар ҳамин гап зан, дар ҳамин камера. Инамида. Дӯстон, салом алейкум, Азизхони Ризо ҳастам. Бародари мо Самар, Самар Қамар, шабакаи беҳтарин, ҳаҷву ханда, хирсандиё ҳамаш дар дуруни ҳамин сайт ҳаст. Ба хотире ки ҳамин сайт дурунаш фақат чизҳои хандоварӣ буд, мо камтар хостем бо шумо шӯхӣ кунем. Дӯстон, ҳама каса метавонем якҷоя обуна мешавем, дастгирӣ мекунем. Дастгирии шумо пешравии мо. Асобина ғарибора Худованд нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошанд, ба назди падару модарашон соқ саломат биёянд. Як бор дигар ҳама каса якҷоя дастгирӣ мекунем, канали Самар Қамара обод мекунем, ҳама якҷоя механдем. Фақат ханда умри одама дуроз мекунем. Ин акаҷон, бо чӣ кор кунем? Тамом агани. Ана ки, ту гуфтӣ. Ана ки рӯи хотири ман дар канали я подписаться кунед. Э, боши, ака. Номи каналша биё ки. А? Номи каналаш. Номи каналаш Азизхони Ризо. Рӯи хотири ман подписаться кунед. Қурбони Сафарзодам омад, инҷа биё, инҷа биё. Ҳама одамои фарёд мекард, ки ман омесай, И дер кадо. там дер кардӣ. Ана ки, там канал дорӣ, ҳа? О, Ай номи худат, аз номи ай худам. номи каналат мухлисот дагаза канали ма да подписаться кун. Ассалому алайкум, бародарони гиромӣ қадр, бародароне ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд ва дар Тоҷикистон ҳастанд, бигзор ки ҳамеша сарбаланд бошанд, аз ин дарду вабо озод бошанд. Худованди карим соқ саломат ба пеши падар, модар, зану фарзанд бирасонашона. Ана бародари мо Самар, Самар. Не, Қамар съёмка дорам, Самари содагиай. Без дар пишти экран дайда. Ҳо, вай бисёр баъд дар экран содагӣ, дар пишти экран. Дар ҳамин сайт ҳамин бародар подписаться кунед. Иншоалло, чизои нағз доранд, ҳеҷ вақт зиқ намешавад. Ҳар вақте дар карантин дар хона мондем, зиқ шидем, дар сайти Қамар Самар бидуроед ё ки Самар Қамар бизанед, чизе ки бизанед, мебурояд ҳамин худаш. Видеоям бародароро лайк монед, Подписаться кунед. Подписаться кунед, дизлайк ҳамон ҳеҷ кор намекунад. Обижение кунед, ганда кунед, таъриф кунед, чизе ки боша, ҳамин бародарро дастгирӣ кунед. Поли пазад ба дастгирӣ кунед. Чӣ? Дастгирӣ. Хуфа задӣ. Медонем, ба безебӣ дар давлат налог меспорӣ ягон рӯз. Эй, майли, ҳама гап байни химон. Иё маро даъват кардагиян инҷа, ки барнома кунем та. Ман бояд дар ё гап занам. Нека ай фурсати мутаносифис истифода бурда. Чи ака бурда? Ман ёра барнома кардам мутаносифис. Ман ёра барнома кардам, подписаться кунем дар канали ки Қурбони Сафарзодам, Азизхони Ризоам, Самар Қамара фаромӯш накунед. Худо нигаҳбон.